мухлисони футбол дар Тоҷикистон рӯзи аввали тобистонро бесаброна интизоранд. Сабаб ин аст ки шоми 1 июн бозии ниҳоии Лигаи чемпионҳои Аврупо миёни дастаҳои Тоттенхем ва Ливерпул баргузор мешавад. Ёзи дая вақте ҳастанд ки ҳардаш рушд кардестанд. Ма 55% ба Ливерпул метам, 45% ба Тоттенхем. хати ҳамлаи Ливерпул бақувваттар Тоттенхем. Меҳриддин аз оғози мавсим ҳамаи бозиҳои ин мусобиқотро барои қаҳрамони Лигаи чемпионҳо шудан тамошо кардааст. ӯ мухлиси дастаи Барселона аст. дастае ки то даври ниманиҳоӣ баромад ва аз Ливерпул ба шакле шикаст хӯрд ки мухлисонаш шоккӣ шуданд. баъди ки 3-0 дар Камп Nou Ливерпула Барселона шикаст дод ва дар Энфилд омада 4-0 бой дод, ма ба ҳинари Ливерпул чак мезанам. ба хотире ки ман худам мухлиси Барселона ам. дар даври имсолаи Лигаи чемпионҳо муддаиҳои асосӣ бошгоҳҳои Реал Мадрид, Барселона, Ювентус, ПСЖ ва Манчестер Сити дониста мешуданд, ки аз даври 1/8 то ниманиҳоӣ ба бохт рӯбаро шуданд. Муҳаммад Раҷаб мухлиси Манчестер Сити аст. дастаи дӯстдоштаи ӯро Тоттенхем шикаст дод. ман аз аввал фикр мекардам ки Манчестер Сити Тоттенхем меброяд финалда, аммо иштибоҳ кардам. интизор будам ки Манчестер Сити ғолиб мебарояд ва Кубоки Лигаи чемпионов ҳам мебардорад. мо Манчестер Сити равели ки клуб гуфта наметонем дар бозиҳои аврупоӣ, чунки ӯ як клуби хел бигем таърихи ӯ қадар боям надорад. ба финал баромадани Тоттенхем ва Ливерпул бори дигар собит кард ки ватани аслии футбол Бритониё аст. аз ин ду даста дар Тоҷикистон Ливерпул аз ҷонибдории бештар бархурдор аст. беҳрӯз мухлиси ситораи мисрии ин даста Муҳаммад Салоҳ аст. бозиҳои шавқовар нишон медиҳам ва салмонам аст. ман аз ҳамин хотир бисёр дастгирӣ мекунам, мухлиси он касам ва аз ҳамин сабаб бозиҳои он касро бисёр дӯст медорам ва тамошо мекунам. муҳаммад дар душанбе аз камтарин нафаронест ки дастаи Тоттенхемро аз хурдӣ мухлисӣ мекунад. мегӯяд ба финал баромадани бошгоҳи дӯстдоштааш барояш ҷашн аст. вақте команда дар байни ӯ қадар командаҳо ғалаба мекунад бисёр ширин аст ки дер як чиз аст ки ҳатто чиш мегӯянд ҳиҷдат надоред ки ҳамин команда оё меброя ё не. хай ба финал баромад, мо беҳад хурсандем. мухлисони тоҷик сабқатҳои имсолаи Лигаи чемпионҳои Аврупоро беназир мегӯянд. ба қавли онҳо ҳарчанд дар гузашта бозиҳо ва натиҷаҳои ҳангомавӣ кам набуданд, ин бозиҳо бори дигар собит карданд ки футбол ҷои вуқӯи воқеаҳои нодир аст.